زنک اونا بعقل بین ای سامت را کم برگو تو که آخه گبی مرگی تای گبی ما برم برامده استی ура биёхӣ чихе тарафи зан овоз баланд кардестай бугӯ ту мардаки охӣ ту баақлтарӣ ҳамун зана бишинон хушру буфамонуш мефаҳмава камтар бигем айтида содатара охӣ дести чихели мардак дорӣ ягон бор тарафи ту даст бардоштагӣ нест овоз баланд кардагӣ нестай ҳо мардакҷон рост мегӯен шумо бехтарин марден ранги шумо марди баақл вообще камай бес мабурам ки боз тарафи ҳамун зан даст мевардорада ахӣ бура мардак бача шунагу амиҷа намедони хонаи мутрибашон ки ҷодай ҳум хаҷама ватран амигатано мебахшӣ ака апа мутриба мардак чӯ кард занак рафтем ки айн буртош маълумай мужикай қарим химам мепечо Tanco, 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 dischi famina, escafanto.